баҳри пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ махсусан терроризму экстремизм дар ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои лозима роҳандозӣ карда мешавад. дар замони пуртазод мутаассифона ҳастанд ҷавононе ки ба қадри тинҷиву осудагии кишвари хеш нарасида даст ба амалҳое мезананд ки боиси нооромиву суботи саросарии ҷомеа мегардад. қобили зикр аст ки ин ҷавонон аз сустиродагиву нофаҳмӣ фирефта шуда ба иштибоҳ роҳ дода шомили гурӯҳҳои номатлуб мегарданд. имрӯз дар сайёраи ҷаҳон яке аз проблемаҳои асосие ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, ин шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ арзёбӣ мегардад. ва мутаассифона баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ҷавононе ки ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ шомил шуда номи миллату давлат ва халқиятро доғдор намуда истоданд. ва ин масъалае аст ки албатта на танҳо фарогири як миллат, як давлат, балки фарогири тамоми миллатҳо, тамоми давлатҳои дунё арзёбӣ мегардад. коршиносони соҳа изҳор медоранд ки бо вуҷуди пурзур гардидани ҷилавгирии қишри осебпазири ҷомеа, вале ҳамоно боз ҳам бархе аз ҷавонони камсаводу гумроҳ ба доми фиреби нафарони бадкирдору ҷангҷӯ гирифтор шуда номи миллату давлатро доғдор менамоянд. дар шароити ҷаҳонишавию душвор гардидани муносибатҳои байналмилалию сиёсиву иқтисодӣ, мураккаб гардидани авзои сиёсии минтақа, пост доштани арзишҳои милливу маънавӣ, баланд бардоштани сатҳи фарҳангӣ ва маърифати ҳуқуқии аҳолии ҷумҳурӣ, хусусан ҷавонон диққати махсус зоҳир намудан амри зарурӣ мебошад. яке аз омилҳои асосии шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ ин дониши хуби диниву илмӣ надоштани ҷавонон аст ки ба ҳар гуна ҳадисҳои носаҳӣ, ба ҳар гуна оятҳои бигем носаҳӣ бовар карда ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ шомил шуда гӯё ки худро дар роҳи дин ҷиҳод менамоянд. ва ҳамчунин дар баробари ин ба маълумотҳои бардуруғ ки аз ҷониби гурӯҳи муайяне ки манфиатҳои худашонро мехоҳанд пиёда созанд, ба ҳамун маълумотҳо бовар карда шомил ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ мешаванд. яке аз падидаҳои асосие ки имрӯз сабаби шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ мегардад, ин нодуруст истифода гардидани шабакаҳои интернетӣ, гурӯҳҳои ифротгароӣ ва таълимоти ғайриқонунии динӣ мебошад. ба андешаи коршиносон, ташкилоти террористиву экстремистӣ бо сӯистифода аз эҳсоси динии ҷавонони ноогоҳ дар ҷараёни таълимоти худ онҳоро дар роҳияи бадбинии арзишҳо, суннатҳо ва урфу одати миллии мо тарбия менамоянд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ҳар як нафаре ки ба гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ шомил шудааст ва дар ҷангҳои ана ҳамон Сурияу Ироқу Яман иштирок намудааст, оқибати ӯ ба марг оварда расонидааст. яъне ин ба ном ҷиҳод кардану ба ном худро фидоии дин, худро фидоии роҳи дин кардан албатта дар даруни нохунак аст ва ин фидоӣ шудан худро фидоӣ кардан аз лиҳози таълимотҳои дини мубини ислом тамоман дигар маъниро инъикос менамояд. ва албатта ки дини мубини ислом таҳаммулгароиро ҷонибдорӣ менамояд ва баробариву дӯстиву рафиқиро ҷонибдорӣ менамояд ва ҳатто дар оятҳои Қуръони Карим оварда шудааст ки муъмин бародари муъмин аст ва аз ин оятҳои Қуръони, аз ин сураҳои Қуръони Карим бармеояд ки дини мубини ислом бар алайҳи терроризму экстремизм, бар алайҳи ифротгароӣ муборизаҳои беамон мебарад ва ҳар як узви ҷомеаи шаҳрвандиро мебояд ки аз ана ҳамин ҳадафҳо, мақсадҳои ғаразноки гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ бархурдор бошанд, то ин ки ба ҳамин гуна гурӯҳҳои ифротӣ шомил нашаванд ва номи миллату номи давлату ва алал хусус номи худу падару модари худро дар миёни ҷомеа паст назананд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ташкилоти террористиву экстремистӣ имрӯз ҷавонони фаъолу донишмандро ба воситаи шабакаҳои интернетӣ ба доми худ кашида, мехоҳанд тавассути онҳо сафу пайравони худро дар мамлакат зиёд намуда ҳадафҳои нопоки худро амалӣ созанд. бинобар ин аз аҳли зиё, омӯзгорон, роҳбарони ташкилоту муассиса, ходимони дин ва умуман ҷомеаи шаҳрвандӣ даъват ба амал оварда мешавад ки нисбат ба наздикону пайвандон, хусусан фарзандоне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ таҳсил ва ё кору зиндагӣ мекунанд, бепарвоӣ зоҳир накарда, пайваста бо онҳо дар ҷараён бошанд ва нагузоранд фарзандонашон ақидаҳои ифротгароии гурӯҳҳои тунравро пайравӣ намоянд. стратегия барои
مبارزه بر ضد تروریسم و اکستریمیسم سالهای 2021-2025 رو در بر میگیرد و در برابر این در جمهوری تاجیکستان قانون جمهوری تاجیکستان درباره مبارزه بر ضد تروریسم و اکستریمیسم عمل می نماید و همه این گفته‌ها باعث آن است که حکومت مملکت علل خصوص پیشوای معظم ملت محترم جناب علی ملی رحمان در سیاست دولتداری خود مبارزه بر علیه تروریسم و اکستریمیسم را یکی از مسئله‌های مهم ارزیابی می نماید و حکومت مملکت کوشش می نماید که تا سد راه شامل شوی و گروه‌های تروریستی و اکستریمیستی در میان جوانان گرفته شود. واقعا هم در دوران صاحب استقلالی بهر کسب و هنرآموزی نسل جوان از جانب دولت و حکومت مملکت تدبیرهای سودمند عملی کرده می شوند. اکنون جوانان و نورسان را لازم می آید که جواباً به این همه غمخواری ها در جاده علم و هنرآموزی تلاش ورزیده با دانش و استعداد خویش در پیشرفت جامعه و آینده باز هم درخشان کشور سهم گذار باشند. هر یک عضو جامعه شهروندی جمهوری تاجیکستان را می سزد که امروز با آن همین تامین شرایط فضای صلح و ثبات تنجی و آرامی شکرگزاری نمایند و برای ازبر کردن علم‌های دینی و دنیوی و برای ازبر کردن تکنولوژی نوین کوشش به خرج بدهند و تلاش نمایند که در جاده فعالیت خود یک متخصص ارزنده باشند و برای پیشرفت و تشکل دولت و دولتداری سهم مناسب خود را گذاشته باشند. خدایداد رجب، عبدالرزاق رحمان، اولوغبک کریم برای برنامه اخبار.